расман муҳорибаи унвонӣ дар вазни нимёна байни чемпион Билол Муҳаммад бо рекорди 24-3 ва Довталаб Шавқат Раҳмонов бо рекорди 18-0 рӯзи 8 декабр дар турнири UFC 310. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони бокс омода кардем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати Шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. инак дӯстон, шаби гузашта дар Арабистони Саудӣ муҳорибаи таърихӣ, муҳорибаи 10-солаҳо байни ду мушзани бебохт, байни ду чемпион Артур Бетербиев ва Дмитрий Бивол баргузор гардид. Артур Бетербиев мушзани ғайриоддӣ аст. пеш аз ин муҳориба рекорди ӯ 20 муҳориба, 20 ғалаба ва 20 нокаут буд. ягона чемпиони ҷаҳон ки 100% ғалабаҳои фавран дорад. Бивол бошад рекорди 23-0 дошт ва ӯ ҳамчун мушзани техникӣ ва босуръат машҳур аст ва ин муҳориба байни ду стили гуногун буд. ҳамчунин дар байн се камарбанди Бетербиев, як камарбанди Бивол ва як камарбанди махсус бо номи Бебох буд, яъне ҳамагӣ дар байн 5 камарбанд буд ва бояд гуфт ки муҳорибаи онҳо тамоми 12 раунд идома дод ва дар натиҷа бо қарори доваро Артур Бетербиев ғалаба ба даст оварда рекорди худро 21-0 кард ва ӯ якора чанд рекорд гузошт. охирон маротиба чемпиони ҷаҳон ки ҳамаи камарбандҳоро соҳиб шуда буд Рой Ҷонси хурдӣ буд, ки ӯ ин корро 25 сол пеш карда буд ва акнун баъд аз 25 сол Артур Бетербиев ин корро такрор карда тавонист, яъне ҳамаи камарбандҳои вазни ним вазнинро соҳиб шуд ва ҳамин гуна ӯ аввалин чемпиони ҷаҳон дар вазни ним вазнин бо ҳамаи камарбандҳо аз соли 1999 шуд. аз ҳама чемпиони калонсол бо ҳамаи камарбандҳо дар тамоми таърихи бокс айни замон Артур 39 сола аст. ва дӯстон, фикр мекунам ки ин кори кардаи Артур аллакай дар таърихи бокс номи худро навишт ва ин кори кардаи ӯро такрор кардан хеле душвор мешавад ва дар ҳақиқат дӯстон, ин муҳорибаи таърихӣ буд ва касоне ки муҳорибаи онҳоро тамошо накарданд метавонед дар телеграм канали мо тамошо кунед. ссилкаи телеграм канали мо дар описания ва дар якум комментарий закрепидшуда. ҳозир бошад реаксияи Ҳамзат Чимаев дар ғалабаи Бетербиев. ма бо камоли хурсандии калон бародарамонро табрик мегӯм. чемпиони баҳснопазири ҷаҳон оид ба бокс дар вазни ним вазнин Артур Бетербиевро бо ғалабаи арзандаи дурахшон ки худи ҳозир ин ғалабаро ба даст овард. 21 муҳориба, 21 ғалаба, 20 нокаут, танҳо як ғалаба бо қарори доваро. ин як кори аҷоиб аст. Артур дар таърихи бокс ягона чемпион дар ин вазн бо ҳамаи камарбандҳо шуд. барои ин корро кардан ӯ роҳи хеле дарозро тай кард. рақибони зиёди вазнини номдор ро гузашт, бо мушкилиҳои калон рӯбарӯ шуд ки ин чизро танҳо даста ва наздикони ӯ медонанд. ман туро табрик мегӯм Артур, ту кореро кардӣ ки аз ту интизор будам ва умед доштам, навиштааст Чимаев. ва дӯстон, дар ҳақиқат карьераи Артур ҳайратовар аст. дар синни 39 солагӣ баромада бо мушзани беҳтарини вазни худ бо мушзани ҷавон чунин муҳориба нишон додан, ин дар ҳақиқат ҳайратовар аст. мо низ ин бародари мусалмони худро табрик мегӯем. акнун ду мусалмон, Ислам Махачев ва Артур Бетербиев беҳтаринҳо дар намуди варзиши худ новобаста аз вазн шуданд, яъне ҳардуи онҳо, Ислам ва Артур, якум рақами пан дар намуди варзиши худ шуданд. худи Махачев аз ин муҳориба баҳра бурда чунин суханҳо навишт: тозагӣ, дурахшон, бокси ҳақиқии сатҳи баланд, навиштааст Махачев. ва дӯстон, албатта ҳаст одамоне ки бо ин қарори доваро розӣ нестанд ва ҳатто ташкилкунандаи ин муҳориба Турки Ал-Аш-Шейх. лекин бояд гуфт ки дар чунин муҳорибаҳо вақте ки ҳама чиз дар байн аст, чунин гуна корҳо мешаванд. аммо дар таърих ин корҳоро ҳеҷ кас ба ёд намеорад. одамон танҳо ғолиб ва бохти туро ба ёд меоранд. худи шумо дӯстон оиди ин муҳориба чӣ фикр доред? метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед.